Хуб, дуруд ватан ва дуруд ҳамватан. Умедворам, ҳама каса хуб, сиҳат, саломат бошед, дӯстои азизам. Имрӯз ина мо праздник, нақлиётон бениҳоят сус мегардам ва комментҳоро хондам. Шабнавор карда будам, баъд аз он комментҳоро хондам то қадри имкон. Ҳастанд комментҳои ҷолиб, ҳастанд, гӯем, комментҳое ки хай ҳар хел, аммо аз дохили комментҳо як коммент бисёр ҷолиб омад. Дар, гӯем, дар ҳамон коммент мехостам як камтар фикру назар ма бугум то қадри имкон ҳамроҳи шумо, то ҳамун рафтанма, то ҷома майда майда, иншолло, ки қадри шумо чахчах карда, чахчах карда дар масъалаи ҳамун коммент мегем. На, тирамо ҳам омад, хазонрезиам сар шид, баргоам рехта истодан. Ба ҳар ҳол, як бародар навиштааст дар коммент, ки ман хита бисёр гӯш мекунам, на ба хотири он ки, мисол, ту гапҳои хуб гап мезанӣ ё ки на ба хотири он ки ту басавод ҳастӣ ё бесавод ҳастӣ. Ман ба хотири он тура гӯш мекунам, ки яъне ки ту туркзабон ҳастӣ, қалиқ ҳастӣ, аз наздикҳои ту ҳастам, аз наздики қишлоқи ту ҳастам. Намедонам, ба ҳар ҳол, хулас, туркҳо, яъне ки мангутҳо моро, туркзабонҳо, ҷазир кардагӣ ҳастанд, туркзабонҳо киштагӣ ҳастанд, туркзабонҳо мо аз дасти туркзабонҳо дар ҳамин рӯзҳо омадем, задем гуфтагӣ. Маъно қатъӣ, яъне ҳамин хел гуфта навиштааст. Барои ман мехостам ба ҳамон бародар дар ҳамин саволҳош каме фикр назари худма бугум, то ки агар ҳам бародар боз ҳам бибина мара ва бигем, ки чӣ кор куна, хулоса ба хулосаи хича барора. Бибинед, дӯстои азизам, ва мо ҳама вақт тарафи қафо мегардем ва кадоми моро хафа карда боша, кадоми моро зада боша, ва мо дигар аз наслҳои ӯ ё ки аз дигарҳои ӯ бадбинӣ, ё ки намедонам, ҳамун забон боша ё ҳамун миллат боша, мо бадбинӣ мекунем. Вақте туркзабонҳо нападать мекунанд, дар Тоҷикистон нападать мекунанд, вақте туркзабонҳо, яъне ки минтақаи ҳамин тарафда, дар иҷам берун аз ӯ туркзабонҳое ки нападать мекарданд, боз дигар туркзабонҳо ҳам зиндагӣ мекарданд, аз он ҷумла қалғҳо, лақайҳо ва ғайраҳо, бигем, ки дар уҷа зиндагӣ мекарданд, дар уҷа ва буданд. Ва ӯ мангуту монголу ӯ нападать кардан ба ҳамаи ҳамин, яъне ин маънои ӯро надорад. Инҷа ман дар асл дар дигар масъала гуфтанӣ ҳастам. Масъала чӣ ҳаст, ҳамватанои азиз? Бибинем, замон замонҳои худша дошт. Ҳамун давру замонҳо, ҳамун солҳо замони худша дошт. Он замон замони ҷанг буд. Агар ки турк ура намебирид, тоҷик агар ура мебирид, форс мебирид ура, турка ҳамин аҳвола сари форс меовард. Ира ягон инсон ягон кор карда инкор карда наметавонад. Берун аз ӯ, мо на танҳо мардуми Тоҷикистон аз туркҳо зарба дидагӣ ҳастем, мо зарба аз араб дидагӣ ҳастем, мо зарба аз рус дидагӣ ҳастем, мо зарба аз монголҳо дидагӣ ҳастем, мо зарба аз, бигем, ки гуногун. Ана агар тариха бибинем, аз гуногун ҳамун империяҳо ё ки бигем қувваҳои ҳамун давру замон мо мардуми форс зарба дидагӣ ҳастем, яъне мардуми Тоҷикистон, ҳамо Бухоро ва ғайра ҷойҳо, форсзабонҳо, бигем, зарба дидагӣ ҳастем. Барои чи мо мегӯм? Барое ки манам ҷузъи аз ҳамун сарзамини форсзабон ҳастам. Барои ӯ мара ватанам ҳаст. Мегӯянд, модар ватан аст. Агар ма ду модар дошта бошам, значит, якташу модаре ки мара ба дунё овард ва дигар модари мане ки ватан ҳаст. Ман дар оғӯши ӯ ватан калон шидагӣ ҳастам. Хуб, дӯстои азизам, бибинем, барои чӣ мо тормоз мекунем фақат сари як, бигем, ки туркҳо моро задан гуфта? Барои чӣ мо намегем, арабҳо моро задан? Барои чӣ мо намегем, ки аз ҳама охирон русҳо моро задан, нуздаҳ бисту дуюм сол, 23-юм сол моро, бигем, ки русҳо задан, нобуд кардан, шикастанд? Барои чӣ мо меем сари якташ дарс мекунем? Сабаб дар чӣ ҳаст ки мо сари яташда ризқ мекунем? Агар сари яташам ризқ кунем, яъне ки замон ҳамин буд. Вақте ки моро задан, мо набояд аз мезадагӣ бинолем. Бибинед, дар спорт ду одам мебирояд дар ринг, инаш инша мезанад. Вақти савол мекунанд ки мисол гирем тира зад, ӯ дига намега ку мара инаи зад, дига ман спорт намебурам. Мега ки ман значит сари худам кам кор кардагӣ ҳастам, кам кам аймаш гирехтам, яъне тамрин накардам бадани худма, омода ба ҳамо приёмҳо надидам, барои ҳамо ман бигем ки мағлуб шидам, ӯ ғолиб шид. Оддитарин чиз аст. Дар ҳолате ки вақти бигем ки туркзабон, бигем форсзабона туркзабон зад, араб зад, урус зад, дигариш зад, ҳамин қасол задан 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 моро омадан, моро тоҷикистониҳоро ҳамин минтақара задан омадан ва як бора мо дар ҳамон заданҳои ҳамо дигар армия тайёр накардем. Мо медонистем, ҳамон замона медонистанд ҳамоно ки сол соли замонаи задан задан аст, яъне ки меян мезананад. Барои ӯ назананад бояд тайёр бошӣ, тайёр бошӣ. Ҳеҷ аз мезадагӣ нанол. Кадоме ки замон зад, талош мекард, мезадад, мегирифт, чизота мегирифт, тиллота мегирифт, духтарота мегирифт. Агар ки гарчанд ки агар ӯ замон агар ҳамун тоҷикоам мезадан як давлати дигара, ӯам духтароша мегирифтанд, ӯам дигар тиллоша мегирифтанд, ӯам дигар ҳоли ӯро бад мекарданд, ӯам ӯро мешикастанд ки то ки ӯ қувва пайдо накунанд ва империяи форса назанад. Ва на камҷорам империяи форс задагӣ аст. Агар гарчанд ки мо тоҷико худмона мо форс нестем, бигем худмона як тараф бигирем мардуми Тоҷикистон, ҳамне ки давру замонушда форсам хеле кишварҳоро задагӣ аст ва нам хеле таламторош кардагӣ аст, нам хеле духтароша гирифтагӣ аст империяи форс ва аз он ҷумла империяи турк ва аз он ҷумла империяҳои дигар қавму қабила дигар кишварҳо. Ино задагӣ ҳастанд. Барои чӣ шумо меоед дар ҳамон як таърих астанавица мекунед ки моро задан, мо дигар узбекда бовар надорем, моро задан, мо дигар ида бовар надорем, моро задан, мо ида бовар надорем. Пас араб ҳамон тира ба килчаву қалама гирифта тира, ба чӣ омад гирифтра? Араб ҳам омад задад, араб омад кадомид ку бисмилло набегин, кала табрид, тамоми молу мулкта талош кард, гирифт, бурдан. Тира гуфтанд ки дунё туда чӣ дар кора, ту дав дунё мерави, ҷода ҳамаш ҳастай, давай короче биёр. Ҳамара гирифтан бурдан, то ҳафтаи духтаро туна гирифтан. Пас чаро шумо ай араб наменолед? Пас чаро ай рус наменолен? Охирон последний зад гирифт, 70 вагон тиллову танга аз қасри бигем амири Бухоро гирифтан рафта. Пас чаро ай ин наменолен шумо? Чаро намеген ира? Эй инсон, вақте ки ту бой додӣ, маънои ӯро надора ӯ задагӣ гунаҳгор аст. Замонуш ҳаму буд, незаданат мезадӣ. Вақте ки ту армияна ташкил накардӣ, вақте ки амири Бухоро гарре мегуфт, духтаро кард дар уҷа, духтарора ҷамъ кард, кайфу сафо кард дар уҷа амират, фақат оддӣ хишта сарф кард. Вақте ки дар замони худи амират сами зачумарини народи ами мардуми мо буд, ё ки имрӯз дар давраи Эмомалӣ сами зачумарини народ ки мо худмон ҳастем, ки зачумарид кардеста? Мангут, монгол, дигар кас не. И ҳаст ки мафкурае ки дар сари шумо туфтела мекунанд, медроранд ва мегӯянд ки моро ӯ задагӣ ҳастанд, як замоне дигар мо даво бовар надорем. Яъне байни мо ва шумо ихтилоф дохтан ё ки байни ҳамин тоҷикистонӣ, ту туркзабон ҳастӣ, ту қалиқ ҳастӣ, мо туда бовар намекунем, мо қалиқода бовар намекунем. Мо қалиқо агар шумода бовар кунем, барои чӣ мо бовар кунем тогда? Вақте ки шумо мода бовар надорем, вақте шумо дар помирӣ бовар надорем, вақте шумо дар қалиқ бовар надорем, вақте шумо дар лақай бовар надорем, вақте шумо дар қатаған бовар надорем, вақте шумо дар лӯлитабор бовар надорем, пас ин қадар миллати дига чӣ хел шумода бовар кунад? Чӣ бовар кунад шумода? Мо шуморо намун модар ватан як мекунад. Агар ки мо ту агар дар сари модар ватан агар як набошем, агар хуномона дар як дег бидоз, 300 сол пучшон аралаш намешавад. Хел бигиремаш. На самом деле. Не ки мо дар як ватанем, агар ватан хароб шид, дар уҷа қалиға месӯзад. Имрӯза нишона ҳаст. Вақти ватан сӯхта истодааст, қалиға месӯзад, лақаям месӯзад, лӯлиям месӯзад, қатағанам месӯзад, тоҷиктам месӯзад. Имрӯз агар ӯ ватан агар Хитой бигира, Хитой бигира, ман дина дар бораи экономический политикаи Хитой гап задам, ки чӣ кор кардагӣ аст. Як император 500 сол авлодошон ҳукмронӣ кардагӣ аст, авлод ба авлод 500 сол Хитоя ҳукмронӣ кардагӣ аст, 500 сол ҷанг кардагӣ аст, 500 сол таламу торош кардагӣ аст, дунёра 500 сол задагӣ аст. Не ки дигари одам омада баъд аз дигар сиёсата гирифтан ҳисоби китоб кардагӣ ҳастанд. 500 сола авлодоҳора расходошона дар ҷанг, чӣ қадар инсонҳо мурда рафтагӣ аст дар 500 сол, чӣ қадар миллиард миллиард пуло расход шидагӣ аст, чӣ қадар аз ҷанг фоида дидагӣ нестанд, ҷанг қатъи касера ғасб карда гирифтагӣ нестанд. Баъд аз ӯ аз ана ҳамун таърихҳо гирифта политикара иваз кардагианд. Ҷанга дар охирон вариант мондагианд. Пеш аз ӯ любой хел трафан мекунад, таҷовузат мекунад, пулат мета, қарздорат мекунад, зачумаритат мекунад. Барои Эмомалӣ меям мегам, ман қасрат месозам, ки дар инҷа қасри идораи президент бошад, ту бишинӣ, неме чанд миллион доллар да месозамат, ӯ неме чанд миллиард доллар да қасрат месоза. Ӯ қаср 500 сол да оправдат намекунад, ӯ пулша медонӣ, ана ӯ қарза 500 сол ту мегардонӣ метӣ. Барои чӣ? Барои Эмомалӣ дар як қасри хушрӯ бояд бишина, кор кунад, дальше рақс кунад. Кор не, ӯ кор намекунад, ӯ рақс мекунад. Фаҳмиди, ака бародари азизам? Так что касе тира зада боша, чӣ турк зада боша, чӣ араб зада боша, чӣ рус зада боша, чӣ дигар кас зада боша, хафа аз задагиҳо наша. Ман тираира конкретно мегӯм, ки хафа аз одамҳои задагӣ наша, хафа аз худат биша, хафа аз аҷдодот биша, ки барои чӣ аҷдодҳои ту гареми дихта сохту, на ин ки военный бисоза. Барои чӣ 70 вагон тиллоро ба ҷо кардан, охирда мисли муш бар ин ба ҷо кардан, охирда омад рус айдасташ гирифт бирафту, ҳамуро ақаллан як 2-3 вагонша дар сари армия сарф накард. Барои чӣ дар сари яроқ сарф накард? Ва то имрӯза, то имрӯза ва ту забонтона як қилоч дроз мекунем, мо форс ҳастем, форс ҳастем. Ӯ тараф форс Эрон аст, мегӯ шия аст, мо қатъи қуш намешем. Ин тараф форс Афғонистон аст. Чӣ кор кардӣ? Чӣ қуш шидӣ? Чӣ объединение кардӣ? Дар дуруни туркҳо нест, туркзабонҳо шия нест, суннӣ нест, салафӣ нест. Ё надоранд ӯ чиза? 100% доранд. Лекин ҳамаро як тараф кардан на основи забон, ина имрӯз Туран сохтанд. Фаҳмиданд, дунё дар тоқа бошӣ, ҳами ҳаёт ҳами аст, ки вақти тоқа бошӣ, меоянд, гуфти ҳамун гапҳо, ҳамун туфтелат мекунанд. Ягон ҷои пинҳонӣ надорад. Танҳогид меянд, туфтелат мекунанд. Единый қувва ва сила. Халос, трас пасад мекардагӣ дар ҳами дунё қувва аст, сила. Аз ҳамун замонаш қувва буд ва то имрӯза қувва аст ва то охир оянда ҳам ин қувва меравад. Ту қувва дорӣ, ту зурӣ. Ту қувва надорӣ, бародар, так что отдых. Зачумарини бо меяк кас дига мезанад, аида чумот мекунад. Кадоми тира ба яроқ омада чумо карда боша, кадоми тира ба яроқ омада зада гирифта таламу торош карда боша, имрӯз Хитой омадааст, тира ба пул гирифта таламу торош дорад. Конои тиллота гирифтагӣ, раҳота пулша гирифта истодааст. Дар ватани худат аз 300 километр меравӣ, гуфти ҳамун гапҳо, 25 доллар, 20 доллар пул дар раҳ меспорӣ. Худат дар ватани худат раҳ гашта наметонӣ. Яъне ки культурно гирифта истодааст, культурно зада истодааст. Нақ гуфта метонед ягонта? Наметонед. Ҳатто ки тасаввур карда метонед ягонта? Наметонед ягонта. Фақат зуртон расидагӣ ё ки намедонам зуртон меомадагӣ чиз, кадоми дар гӯши шумо ҳам туфтела кардаги аст. Туркҳо моро задагианд, туркҳо душманои форсҳо ҳастанд. Аз азал туркҳо мезаданд, хуб буд мекарданд, мезаданд. Ту ҳам биза буд. Мо дар кӯча мебиромадем, моро ягон ки мезад, меомадем дар хона жалоб мекардем, ки моро зад. Агар гуфта ку, мегуфт хуб буд кад зад, там бизад, хуб буд кад мегуфт. Намегуфт ки биромада ай пишти мо ҷанг намекард. Чи ба ту и гудака задӣ, гуфта и бачара задӣ, чи ба бачаи ту бачаи мара задӣ, тар намегуфт. Биза мегуфт, биза калай пӯст мегуфт. Нормал набуд. Медонистем ки хона бирем, аз хона бо тиёқ мехӯрем, значит гиря када равем. Чикор кардан дар кор? Значит мо проблемамонро бояд худмо решать кунем. Мо аз майдаки моро ҳам хел тарбия кардан ва мо проблемамонро худмо решать мекунем. Мебиромадем, мезадемш, мезад, мезадем, тамом, дигар вариант набуд. Вақте ки тира турк зад, проблемата худат бояд решать мекарди. Ҳамун давлатат, ҳамун замонат решать мекард. На ки Амир Олимхонат меовард, гареми духтара мекард, дар уҷа меовардан духтаро ёш ёша, гуфти ҳамун гапо дар очират меистод, ки шайх Амир Олимхон ура як бор медозаш, ҳашаш дар ҳамун духтара кайфу сафо буд. Ура намекард, армия мекард, мезад. Чӣ имрӯз гиря карда гаштистӣ? Чӣ имрӯз аз таърихат менолӣ? Чӣ аз таърихат менолӣ? Дар ҳолате ки таърихи хита худат рида омадагӣ, як кас дига наридааст. Замон ҷанг буд, мезаданд, тамом, проблема ҳал. Чӣ проблема дорӣ? Вақте ки худат рих бошӣ, тура зада бошанд, ту чӣ проблема дорӣ имрӯз? Чӣ аз узбек менолӣ, чӣ аз турк менолӣ, чӣ аз қазоқ менолӣ, чӣ аз мангут менолӣ, чӣ аз монгол менолӣ? Монгол обозӣ намекард, пулша дар яроқ сарф мекард, дар армия сарф мекард. Монгол гареми духтара кардагӣ нестай. Бибин таърихша. Шоҳи монгол поля ба поля ҷанг карда гаштагӣ аст. Шоҳи мангут поля ба поля ҷанг карда гаштагӣ аст. Ранги амири Бухорот гарем сохта оварда кишгала ҷамъ кардагӣ нест, кайфу сафо кардагӣ нест. Бибин Темурланга, бибин, бибин дигара, бибин. Қаср дорад дар ягон ҷо? Гареми духта дора ягон ҷода? Ягон ҷода надошт. Воин буданд, мезадан, мегирифтанд, мегаштанд кӯча ба кӯча. На ин ки дар хона гарем карда, кайф карда, отдых карда, гуфти ҳамун гапо шоҳам гуфта, одамо дар пешаш динг истода, кунакӣ биромада, духтарошо оварда барои вазифа шида. Кино дам аст, таърих дам аст, бихон. Барои вазифа шида оварда духтароша додагиянд. Кӣ додагӣ аст? Кӣ додагӣ аст Амир Олимхонда духтароша? Отай Амир Олимхон намедонам, бобошда кӣ додагӣ аст? 300 сол чӣ кор карданд дар сари давлат Амир Олимхона наслаш? Чӣ кор карданд 300 сол? Пеш аз ӯ чӣ кор карданд? Ё ки пеш аз ӯ чӣ кор карданд? Кайфу сафо карданд. Мебахшед, ки дар кайфу сафо ватана бой додагӣ ҳастед. Дар кайфу сафо ку ҳамара бой додагӣ ҳастед. Имрӯз мехезе, намедонам, гунаҳгор фалонӣ аст, гунаҳгор фалонӣ аст. Ҳеҷ вақт задагиро гунаҳгор нагӯ, бой додагиро гунаҳгор бугӯ. Чӣ ба бой дод? Чӣ ба армияш қувва накард? Чӣ ба чорта рус омад Амир Олимхону дингуз зад, қати армияш ҳамаш гирехтан бирафта? Чӣ ба Восе хестанда, Восера рафтан, полный рост армияш ҷанг шида, қир кардан Восера, овардан то дора тонистан бикашанд? Чӣ ба руса накардан ин кора? Барое ки аз азал мо ҳамқа армия дорем барои киштани инами хидмонем. Халос, хидмона киштанда зурем дорем. Ва имрӯза армиям ҳамо аст, имрӯза армияи тоҷикам ҳамо аст. Халос, барои киштани инами чорта дохили Тоҷикистон ё ина ма як камбағали дига осон аст, зур аст. Мегарданд, кишта мегарданд, дига Эмомалира кунша букашида мегарданд. Ба ҳамеди чор танга пул ватана тоҷик худаш фурӯхта истодааст. Чӣ аз дигар меноле ҳозир? Чӣ мангут биёя, чӣ монгол биёя, чӣ қирғиз биёя, чӣ узбек биёя, барои чӣ ту задагиро гунаҳгор мекунӣ? Сабаб дар чӣ аст? Барои омад задад. Барои чӣ ту тайёр нестӣ? Барои ки куни Эмомалиро букашида гаштен ҳаматон. Чор армия барои Эмомалӣ ҳами тоҷик киштанда, тоҷикистонӣ киштанда ҳами ҳунар дорен. Тамом, аз ин бабад дига ҳунар надорен шумо. Да қирғиз да духто намераса. Ҳоли куҷо раса ба Узбекистоне ки гуфти ҳамун гапо, ба ӯ армияи тайёр шидагиш, ба ӯ дигар чизаш куҷо раса? Чӣ шумо мерен аз турку, аз намедонам, монгола, аз мангут менолем? Барои чӣ менолем? Чӣ ба дигар, чӣ ба Америка наменола, чӣ ба Хитой наменола ай дигар кас, чӣ ба дигар миллат наменола ай дигар кас, чӣ ба узбек наменола ай дигар кас, чӣ ба қазоқ наменола ай дигар кас, Чӣ ба Украина менола ай дигар кас, чӣ ба Полша наменола ай дигар кас, ки мора 300 сол пеш таҷовуз кардан гирифтан гуфта. Чӣ ба як ҳаёт ҳамин ноиши люди мо мардуми Тоҷикистон ҳастем, вечно ноид мекунем. Сабаб дар чи аст? Чӣ қа менолем? Чӣ қа менолем? Дар ҷои нолидан хитта бисоз. Бисоз хитта, армията бисоз, қуввата бисоз, ки то ки дигар фардо омада бо қирғиз назанад, бо қирғиз таҷовуз накунад. Бисоз армията. Дар ҳолати 5 миллион қирғиз ва 10 миллион ҳирр кардестанд, задестанд. Ин заифии хитта нишон метаҳад, на ин ки заифии мара. Ман ку барои ватан ҷон канда истодам, ман ку барои ватан карда истодам мекардаги ман. Лекин ту чӣ кор карда истодӣ? Ту я амр меноли, мора турк зад, мора на фалонӣ зад, мора инаи зад, мора унау зад, мо аз ин менолем, ӯ мо да дӯст нестанд, ӯ мора мезананд. Кадом душман ту да дӯст буд? Кадом душман ту да дӯст мешӣ? Кадом одаме ки тура заданӣ меояв, ба ту дӯст шида меояд? Ин дунё фақат қувва қатъӣ аст. Дунё қувва қатъӣ аст. На ба куни Эмомалӣ, ба рақси Эмомалӣ ва чорта далбаёби дига дар гирди Эмомалӣ ватан барбод рафта истодааст. Касе дар парвои ватан нест. Касе дар парвои ватан нест. Медонед намира? Ва имрӯза шумо хитонам дар парвои ватан нестен. Тарстон баландӣ мекунад. Имрӯз шумо дар парвои ватан нестен. Медонед намира? Мерақсен, мерақсен, фардо намедонам қирғиз бизана, баъд қирғиз гунаҳгор. Чӣ ба қирғиз мора зад? Қирғизода мо боварӣ надорем, қирғиз мора зад. Барое ки қирғиз назана қувва бисоз. На рақс, на бозӣ. Чӣ шумо фикр мекунем ба ҷунбондани куни Эмомалӣ, намедонам ба қапидани анор сурат гирифтан ё ки аз каду, аз харбиза пирамида сохтани Эмомалӣ ватан спасад карда мешавад? Мешава ҳамин қати ватан спасад карда? Ҳичи намешава, ҳичи намешава. Нами саҳар қатиам коммента хонда ку полниро сарон вайрон шид. Чӣ ноид мекунӣ? Ай кӣ ноид мекунӣ ту? Ноиши инсони халос. Ноиши инсони. Агар тура ягон мангут зада бошад, тура ягон монгол зада бошад, тура ягон турк зада бошад, ин маъноиро надорад ки гуфти ҳамун гапҳо ки ман барои ӯ шида ай ватанам отказ кунам. Имрӯз Ҷонкарима барои ҳимояи ватан май, барои обрӯи ватан май, барои армияи ватан май, қувва доштани ватан май, сила доштан аст, як аз ду кас уважат кунад. Ҳеҷ катра ку барои кунҷумбонит уважат намекунад, ҳеҷ катра ба харбуза пирамида сохтана тированда уважат намекунад. Ира ку имрӯзам, фардоам ва басфардоам нағз ба гӯшт бигир. Фаҳмидӣ? Анам хеле харбуза қати пирамида бисоз, анор қати Эмомалиро селфи ки, кунҷумбонӣ ки, рақс ки, праздникҳои калон карда бигард, миллион миллиона расход карда, солдат дар кӯча нос биталба бигарда, иншолло ки соз мешавад. Оянда дигар касам мезана, оли на танҳо дигар, бигем ки ӯ замони пеши, бигем ки 300 сол, 400 сол пеша. Инами ҳозир бо мея бо мезананд. Бо таламу тарошад мекунад. Ҳамин нолидан аку ноид кардана бас кунед. Бас кунед, ин мора зад, ӯ мора зад, ӯ мора зад, мангут зад, монгол зад, араб зад, инаиш зад, дигари хуб тон кард зад. Хуб кард. Медонем барои чӣ? Барое ки унаму замондам Амир Олимхон пеш аз ӯ, пеш дигараш, баъди ӯ то имрӯза инами кадомера ки мо доштем, кун меҷунбонанд, рақс мекунанд, духта ҷамъ мекунанд дар гирдошон, духтаро қати селфи мекунанд, анор меқапанд, анор қати дуруни боғда селфи мекунанд, намедонам ба зар, ба тилло ҷома медузанд, мепӯшанд барои худшона, медал мекунанд, якдигаришона табрик мекунанд, медал метан як. Ин ҳами кор аст. Нест, қувва нест, армия нест. Чӣ кор кунем? Намесоза, ҳеҷ ка фикри армияда нест. Чӣ кор кунем? Баъд мезананд. Мегӯм ку мо кӯча мебиромадем, мезад, мо меомадем ку мегӯм хуб буд кад зад. Барои чӣ тайёр нести заданда? Барои ту чӣ ҷавоб наметӣ? Биза ҷавоб бите, мегӯ ту мардаки. Чӣ гиря мекунӣ? Чӣ ноид мекунӣ мегӯ? Биза. Биза мегӯ. Моро на хеле воспитат кардагиям. Баъд мо мебиромадем дар кӯча, гуфти ҳамун гапо коме мезад, медонистем ки айхона помуш надорем. Бояд хидмо бизанемаш. Мезадем калапӯст, медарид, мешикастем, гуфти ҳамун гапо. Лекин мезадем калайпӯст. Барои чӣ? Барои он ки бояд спасат кунем. Сан қати мезадем онашо бара. Химчи қати мезадем, арматур қати мезадем, дастда чизе омад, мезадемаш, лишь бы спасать кунем, бизанем душманмона. Яъне ки ӯ душмане ки ма дарам падар мекуна, бизанам. Ман хона ягон помощь надорам, бирам хона, бирам бош ата мехӯрам, зад бигам. Фаҳмидем, дӯстои азизам? Худо ма шуморо ку ай замин то осмона нигаҳдор боша. Ноить кардана бас кунед, ноить кардан фоида надорад, фаҳмидед? Ноида арӯс мекуна, мардак не. Кадом агар хитона арӯс эҳсос кунед, ноить карда гаштан бигиред. Саломат, сарбаланд бошед. Мегӯм, ку дух дошта бошем, подписаться кунед дар канал, агар духотон хватит кунад. Дух надошта бошед, ноить карда гаштан бигиред, дар кӯча, дар ҳама ҷо ноить кунед. Иншолло, соз мешавад, ояндатон хуб мешавад. Чанд қаши дар ҳами канал подписаться намекунед, дух намекунед, сарҷам шед, ватанмона бисозем. Мегардем ноить карда. Худо нигаҳбонтон. Дига читон бугум? Гапи гуфтагӣ ма гуфтам. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Фикр назартона бинависед.